ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама шахсоне ки рӯзанаворҳои моро аз канали Мошин Савдо тамошо мекунанд. Пеш аз навор аз сар кардан бародаро мехоҳам ҳамаи шуморо ба моҳи мубораки шарифи Рамазон ки имрӯз якум рӯз шаyd табрик бигӯм ва чӣ муроду мақсади орзуе дар дил дорен Аллоҳи меҳрубон бароварда бигардонад. ва як бори дига моҳи шариф Рамазон бародаро муборак бошад. ва мо боша навори имрӯзаро сар мекунем бародаро. нархҳои имрӯзаи мо аз 6500 сомон сар мешавад. хундай портер дорем, Opel Vectra дорем, Mercedes дорем, Nexia дорем, якчанд намуд мошинои фурӯшӣ дорем бародар. фақат навора то охира тамошо кун, лайк зӯра фаромӯш накун ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастай, ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои дастгиротон зинда бошед. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. Opel Astra F соли барориш 1997, кузов хэтчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин бародаро соҳибаш кондитсионерш кор мекунад, дидарш электропакет, бакавоиш ҳам электронӣ, 4 баллони нав дорад, моторош навай, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 35 000 сомон бародаро нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 231 000 рубл мешавад. харидор ани бошафтай бо камтарак муомилат дорад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp имо ҳастай, метавонед ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед. эълони навбатӣ ҳаст бародаро. ду мағозаи фурӯшӣ воқеъ аст дар шаҳри Кӯлоб, бозори Сайёҳ, назди бозори Сомонӣ, шаҳри Кӯлобда. назди меҳмонхонаи Шаҳрворда қарор дорад. бозор бо бозори Сомонӣ якҷо аст гуфтаед. мағозаҳоро метавонед шахсони харидор ҳамчун склад, нонбойхона ё дигар иншооти зарурӣ истифода баред. қариб 80% бозор сохта шудагиа мегӯяд, мағозаҳо дохилшон таъмир карда шудагиа, хатҳои интиқоли барқ кашидагиа. фақат гуфтаед дарҳо часпондагӣ нест. касоне ки харидор ҳастанд дарҳошона мечаспонанд, мақсад қифои савдошон мешаванд. нархи ахран гуфтаи 15 сомон мешавад ҳар моҳ. баъди тамоми мағозаҳо ба кор даромадан ҳуҷҷатгузорӣ мешавад. нархи як мағоза бародаро 16 000 сомон нарх дорад. ду мағоза. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ва харидорӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мағоза дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995, объем мотор боша 1.6 литр, кузов седан, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега бародаро соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дорад. салонаш нав, моторош 100%. задагӣ пусидагӣ надорад. ду баллони дигаш навай. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад бародаро. 26 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 171 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи бо муомилат дорад. алишаб мешавад. ба ягон хэтчбеки нағз боша 96-97 соло боша. вариантҳо боша гуфта агар ҳамин хел занг занед пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota RAV4 соли барориш 1998, объем мотор бошад 2.0, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш автомат. мошина гуфта ҳолати берунаш 100%, дарунаш камтар кор дорад. фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар наисодагӣ нестай бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 40 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 264 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед биёед пеш камтар муомилат дорад, бо арзонаш мекунем. алиша мешавад гуфтай ба ягон намуд Opel вариантҳо дошта бошем бародаро, метавонед пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Verso соли барориш 2007 сол, объем мотор бошад 2 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ расход надорад. мошина гуфтаи хидм овардагиам, растамошка кардагиам камбудӣ нестай. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб бародаро қарор дорад. 70 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 462 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёед пеш муомилат дорад, бо арзонаш мекунем камтар.
барои маълумоти пурраваниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо имо ватсап ҳастанд, метавонед ба тариқи имо ватсап ҳам муроҷиат кунед. Daewoo Leganze соли барориш 1997 кузов седан. объем мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега бародаро фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ несай соҳибаш, айни ҳол мошин дар шаҳри Роғун қарор дорад. 12 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 79 000 рубл мешавад. харидора не бошад гуфтай бо муомилат дора камтар арзонаш мекунем. алиш ҳам мешава гуфтай ба ягон намуд мошин нагуфтай чихи мошин гуфтай алиш мешава фақат вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz V124 соли барориш 1986. объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега умуман задагӣ несай, 4 баллони нав дорад, техас мотор нав, як ҳафта шид гуфта кардан шаб фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Конибодон бародаро қарор дора 16 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 105 000 рубл мешавад. харидора неғ бошад гуфтай бо арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1995. объем мотор бошад 1.7 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин гуфта як дастгаштагиай мошини шаҳрай фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри душанбе мошин қарор дора бародаро 16 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 105 000 рубл мешавад. харидора неғ бошад гуфтай бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 2109 соли барориш 2003 сол. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш механика. мошин тенҷай мега инжектор 4 дискаи престиж дора, салон 14 акклиматор надора, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри ваҳдат қарор дора бародаро 6500 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 42 000 рубл мешавад. харидора неғ бошад гуфтай бо арзон мешавад. алиш ҳам мешава гуфтай вариантҳо дошта бошен, марҳамат занг занед пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata соли барориш 1993. объем мотор бошад 1.8 литр, кузов седан, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. газу бензин гуфтай кор мекунад. мошин на хаду сроч на пул дар курай фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри хуҷанд бародаро 10500 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 69 000 рубл мешавад. харидора неғ бошад гуфтай бо арзон мешавад. алиш ҳам мешава гуфтай вариантҳо боша, марҳамат занг занед пешниҳод кунед. шахсони харидор метавонед барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Volkswagen Golf соли барориш 1998. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар ноҳияи Фархор қарор дора. маълумоти бештар нависондагӣ нестай 25 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 165 000 рубл мешавад. харидора неғ бошад гуфтай бо арзонам мекунемша. алиш ҳам мешава гуфтай ба ягон Vectra ёки Sedan. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Porter соли барориш 2003 сол. мотор дизел, коробкаш механика, 4 дар электропакет, кондитсионер кор мекунад. мошин дар ноҳияи Қумсангир бародаро қарор дора, ҳолаташ хубай. моторша гуфтай нав кардагем, баллонош навай, нархша 55 000 сомон нарх кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 363 000 рубл мешавад. харидора неғ боша гуфтай марҳамат занг занед. алиш ҳам мешава гуфтай вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G соли барориш 1999. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика.
мошин гуфтаи мотораш простояй, мотор 100% балоношам садай, акклиматори нав дора, кондитсионер дора, электропакет. Фақат як айб дора гуфтаи усто мегӯяд ки редуктори газа навбизанд тамом, дигар айб надорад. фавран фурӯхта мешавад. Мошини хубе гуфтаи айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. сум дар кораи 33 000 сомон бародаро нархш кардае ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 218 000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занем биёед пеш бо арзонаш мекунем. шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охира тамошо кардем. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав барои мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навори оянда, хайр.